бо ин дрон одамонро наҷот медиҳанд. Бо он кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз баландии 6 километр ҳудуди 7 километр масоҳатро метавонанд таҳқиқ кунанд. то ин замон масалан ҳангоми омадани тармаву сел дар минтақаҳои кӯҳӣ онҳо наметавонистанд макони одамоне ки гирифтор шудаанд донанд. ин дастгоҳ инчунин дар бораи офати табиӣ маълумоти визуалӣ медиҳад. то ин замон наҷотдиҳандаҳои тоҷик чунин таҷҳизот надоштанд. соли гузашта бе ҳамино мо сахт азоб кашид. ҷони спасатило хатар ба мемондем. хеле камтар буд. ин ҳозир камтар ҳам масъалаи бехатарӣ ва наҷотдиҳандагон ҳам шудаги ҳам вақте ки равон мекунем ин сёмкае ки ин дорад мо аз рӯи сёмкаи ҳамин харита тартиб дода метавонем ҷои ҳодисаи рӯй додая. ин ҷузъе аз кӯмакҳои барномаи рушдии созмони милали муттаҳид ба кумитаи ҳолатҳои фавқулода аст. таи як маросим рӯзи 23 май ба нерӯҳои наҷотбахши тоҷик 6 адад трактор ва булдозер, 18 қайиқи муҳаррикдор, 4 адад ҳавопаймои бидуни сарнишин ва 3 адад аз ин дронҳо супурда шуд. бояд қайд намуд ки ҳодисаҳои табиӣ 2 соли охирро ба инобат гирифта аз тарафи роҳбарияти кумитаи ҳолатҳои фавқулода он рӯйхате ки ба тасвиб расидааст ва пешниҳод гашта буд барои дастрас намудани ин гуна техникаҳо кори наҷотдиҳандагонро ҳатман албатта ҳам осон мекунад ва бояд қайд намуд ки то омадани ин гуна техникаҳо вуҷуд доштанд, лекин мушкилот ҳам низ буданд. барои ҳамин барои мин баъд беҳтар намудани фаъолияти наҷотдиҳандагон ин техника албатта фоидаи худро мерасонад. бар иловаи ин миқдори зиёди лавозимоти имдодрасонӣ ба бахши наҷотдиҳӣ кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи тоҷикистон дода шуд. маблағи умумии ин кӯмакҳо 1 миллиону 650 ҳазор доллар гуфта мешавад. таҷҳизоти тақдимшуда ба наҷотбахшони тоҷик имкон медиҳад ки макони ҳодиса ва ё шумори дар зери тарма ва селмондагонро мушаххас кунанд. тақдими кӯмакҳои фаннӣ ба наҷотбахшони тоҷик дар ҳолест ки ба гуфтаи мақомоти тоҷик 95% рӯстаҳо дар тоҷикистон дар минтақаҳои хатарзо воқеъ аст. тоҷикистон як кишвари кӯҳистонист ва бештаре аз рӯстаҳо дар минтақаҳои осебпазир ҷойгиранд. шодмон Ятим, Искандари Фирӯз, Озодӣ Душанбе.